از студияи Шаҳром Медиа. KTNK Music. Про раликма и трек и мисраҳо ҳамаш ай номи бобоҷон барои меҳронай ҳоҷӣ додаракам очат фаҳмидай корои ҳароми ты хела зиқшид бобо пушаймонай ай рӯзе ки ты да ошиқ шид ба хулиганиша ба сатхе ҷурабозишам тыра дӯст медора барои ты да дил навозишай ты гард мошин ба мошин пареной навад қатӣ тай ма дурӣ хости да байн ты бромади сангдил ма бовар надоштам ҷои ма да пишти дарай хатяя бордаёд биёр прогулкаи регара соф питу хокати бастай хитама фаромӯшим ба чихе маст намешам охи чихе наменӯшим ты шайтоне бидай бобо бовар карди диле дод барашки беасосиш зиндагии қине дод ҳар рӯз разбор бид мегуфти дигона мефоратам ҳачи репе ки хондам набуд барои дигонатам ӯ дига одам буд дига ном доштак ҷош дар тӯи бачи да ошиқ кардим охир да гуфти дадии зира дӯст медорам ёд мекунам овозота шавбател чақчақота ёд кардам қаҳри нозота меҳру муҳаббатота меҳронаи ма ҳаёта дига кардида чашмам мебахшим ҳамаи гуноҳта то зира дӯст медорам ёд мекунам овозота шавбател чақчақота ёд кардам қаҳри нозота меҳру муҳаббатота меҳронаи ма ҳаёта дига кардида чашмам мебахшим ҳамаи гуноҳта ман ёд кардам ты накардӣ ёд мумкин хафа шавӣ ин репа ты шинавӣ мумкин ки бо айма шавӣ через шорух габроӣ мекунӣ типа месӯзонӣ ма аюқа габроӣ кардан да айма шаҷони ма ай сарсар кунем ҳаёта ма ошиқи чашмотим намепартофтим аз соф ягвар намекушодим намекашидим сигарет заказ намекам реп дил холӣ намекардим агар намехӯрдим фреб ма хиёнат дидим ма ишқе бовариш доштам дилим намондай ҳоля мехом ки да бариш бошим медоним мегзара якчанд вақт сипарӣ шава намехом то ӯ вақта ӯ ай дигаре шава мехом сӯзоним ша мехом донам ма мардам ӯ намесӯза намефаҳма чӣ корое кардам миёвум бахти хидмат ма ҳичи кам нестам ма зеби хушбахтиюм зеби зиқиву ғам нестам зира дӯст медорам ёд мекунам овозота шавбател чақчақота ёд кардам қаҳри нозота меҳру муҳаббатота меҳронаи ма ҳаёта дига кардида чашмам мебахшим ҳамаи гуноҳта то зира дӯст медорам ёд мекунам овозота шавбател чақчақота ёд кардам қаҳри нозота меҳру муҳаббатота меҳронаи ма ҳаёта дига кардида чашмам мебахшим ҳамаи гуноҳта